салом ба бинандагони азизи радиои озодӣ. Сархати хабарҳоро бо тозатарин ахбор аз Тоҷикистон ва хориҷ аз он пешниҳоди шумо мекунем. Дар чанд дақиқаи баъдӣ аз нигаронии мақомоти Москав оид ба камбуди роҳрубон ва пешниҳоди додани хонаи хидматӣ ба ин гурӯҳи кормандон, афзоиши шумораи қурбониёни таркиш дар Покистон ва куштори як зан бо дасти шавҳари лолу ношунавояш дар Исфара хоҳем гуфт. ҳамчунин хабаре дар бораи ворид шудани мошинҳои боркаши Тоҷикистон ба ҳудуди Чин ва ҳушдори Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон дар бораи тармаву резиши санг дорем. Баҳодур Баҳоваддинзода, раиси шаҳри Исфара, гуфт ки беш аз 10 километр роҳҳои ҷамоати Ворухро босозӣ карданд ва шароити бунгоҳҳои тиббӣ дар ин ҷамоат ва чоркӯҳро беҳтар намуданд. Роҳсозӣ дар ҳудуди Ворух борҳо ҷанҷол миёни сокинони деҳоти марзии Қирғизистон ва Тоҷикистонро ба бор овардааст. Охирин муноқиша дар ин минтақа ки аз 14 то 17 сентябри соли 2022 ҷараён дошт, боиси кушта ва захмӣ шудани садҳо нафар аз ҳар ду тараф ва тахриби даҳҳо манзили сокинони дуҷонибӣ марз шуд. ҳамкори мо дар нишасти матбуотии шаҳри Исфара ширкат кардааст ва гузоришашро дар барномаҳои оянда хоҳед дид. ва хабари дигаре ки имрӯз аз Исфара расид, қатли як зан бо дасти шавҳараш аст. Як марди лолу ношунаво дар шаҳри Исфара бо гумони қатли бераҳмонаи ҳамсараш боздошт шудааст. бино ба иттилои вазорати корҳои дохилӣ, сокини 50-солаи Исфара рӯзи 28 январ аз рашк ба занаш бо оҳани дарозе ҳамла карда ба сараш чанд зарба задааст. ҳамсари 48-солаи ӯ ҷароҳати вазнин бардошта ҳалок шудааст. мақомот ҳодисаро таҳқиқ доранд. як вакили Думаи давлатии Русия пешниҳод кардааст ки ба роҳрубон мисли замони шӯравӣ хонаи давлатӣ дода шавад. камбуди роҳрубон махсусан дар фасли сармо боис шуда ки мақомоти Русия дар фикри ҷалби тамизкорон шаванд. Светлана Разворотнева, муовини раиси Кумитаи сохтмон ва хоҷагии манзили коммуналии Думаи давлатии Русия гуфтааст, камбуди роҳрубон дар кӯчаҳои Москав аз 30 то 50% ташкил медиҳанд. маркази иттилоотии ҳукумати Москав бо нақли қавл аз ин вакили рус навиштааст, бо вуҷуди даъват ба кор ва пешниҳоди маоши хуб дар Москав ба роҳрубон, шумори онҳо ҳанӯз ҳам кам аст. ӯ пешниҳод кардааст ки барои ҷалби роҳрубон ба кор бояд аз роҳҳое истифода кард ки дар замони шӯравӣ ба кор бурда мешуданд, аз ҷумла бо пешниҳоди хонаи хизматӣ ки он замон кормандони зиёдеро ба бахшҳои зарурӣ ҷалб мекард. дар Русия аксар муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ ба роҳрубӣ машғуланд. Ба гуфтаи бархе аз масъулин дар Русия, бисёре аз роҳрубон ба далели камбуди маош ва боло рафтани нархи патент тағйири кор кардаанд. шумораи қурбониҳо аз таркиши маводи мунфаҷир дар масҷиди шаҳри шимолу ғарбии пешовари Покистон ба 88 нафар баробар шуд. дар ин ҳодиса ки ба қавли шоҳидон бомбгузории маргталабона будааст, камаш 160 каси дигар ҷароҳат бардоштаанд. сухангӯи шифохонаи пешовар мегӯяд аксари қурбониҳо ва захмиён афсарони пулис мебошанд. радиои Машъал аз нақли шоҳидон овардааст ки ҳамла дар намози пешини 30 январ рух дод. бомбгузори маргталаб дар қатори аввали намозгузорон қарор доштааст. масъулияти ҳамларо толибони Покистон бар дӯш гирифтаанд. дар давоми 15 соли ахир ин гурӯҳ бо ҳукумати Покистон даст ба гиребон аст. сарвазири Покистон Шаҳбоз Шариф ва созмони милал ҳамраро маҳкум карданд. хабарнигори радиои озодӣ гузориш медиҳад ки афсарони пулис ва мақомдорони давлатӣ ки идораҳояшон дар наздики ин масҷид мебошанд, аксаран дар ҳамин ибодатгоҳ намоз мехонданд. пешавар маркази маъмурии вилояти Ҳайбар Пахтунхво ки ҳаммарз бо Афғонистон аст. ҳукумати Тоҷикистон содироти пиёзу картошка ва сабзиро ба хориҷи кишвар манъ кардааст. ин тасмим дар пасманзари афзоиши нархи маҳсулоти кишоварзӣ гирифта шуда, ба гуфтаи мақомот то мӯътадил гардидани бозор давом мекунад. Қурбон Ҳакимзода, вазири кишоварзии Тоҷикистон, рӯзи 30 январ дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, дастур як ҳафта пеш содир шуд. ҳоло баҳои 1 кило пиёз 8-9 сомонӣ, картошка 4-5 сомонӣ, сабзӣ аз 4 то 6 сомонӣ аст. сокинон аз боло рафтани арзиши маҳсулоти кишоварзӣ борҳо нигаронӣ кардаанд. ҳамкорони мо ин мавзӯъро бо сокинону таҳлилгарон дар миён гузоштанд ва гузориши онҳоро 4 соат баъд дар барнома хоҳем дид.
بر اثر یک صدمه روز 30 январ در راه خوجند 4 نفر جراحت برداشته راه دوشنبه چنوق برای چند ساعت بسته شده است. صدمه در 60 کیلومتری راه مذکور رخ داده. به گفته شاهدان ماشین‌های بارکش به هم برخوردند. یک کاربری آزادی با ارسالی نوار گفت افرادی جراحت برداشته به بیمارخانه انتقال یافتند. شرکت ایرس که مسئولیت راه را به عهده دارد امروز اعلام کرد که بعد پاکسازی راه دوشنبه چنوق از برف پرشدت به حرکت ماشین‌ها اجازه داده شده است. کمیته حالت‌های فوق‌العاده اعلام کرد که از سنه 31 تا 2 فوریه در راه‌های کوهی کشور خطر فرآمدن ترمه و ریزش سنگ زیاد است. کمیته از ساکنان خواسته است در این روزها بدون ضرورت به سفر در راه‌های دوشنبه خوجند، دوشنبه رشت، دوشنبه درواز خاروق و خاروق اشکاشم نبرایند. در همین حال ماشین‌های بارکش تاجیکستان بعد از 3 سالی بسته بودن راه اخیراً مرز چین را عبور کردند. دروازه‌های این کشور که در زمان خروج پاندمی بسته شده بود بعد 3 سالی محدودیت‌های سخت بازگردید. در این باره وزارت نقلیات تاجیکستان خبر داده است سال 2020 چین مرزش را برای ماشین‌های باربر از تاجیکستان بسته بود. تا این زمان مال و کالا توسط ماشین‌های چین تا مرز آورده می‌شد و بعداً به ماشین‌های جنوبی تاجیکستان بار کرده می‌شد. حالا رو می‌آوریم به قرب اسعار خارجی در تاجیکستان که از سوی بانک ملی تعیین کرده می شود. امروز 31 январ نرخ 1000 روبل روسی 146 سومانی مقرر شده است. $1 10 سومانی و 29 درهم نرخ دارد و 1 یورو را 11 سومانی و 21 درهم می‌فروشند. بیننده عزیز تشکر از شما برای همراهی. خبرهای دیگر و گزارش‌های مهم و جالب را 4 ساعت بعد در برنامه اخباری آزادی انتظار شوید. تا ملاقات در برنامه.